расман фаъолияти масҷидҳо аз 1 феврал иҷозат дода мешавад. Салом дӯстон, ин барномаи навбатии Дӯстон лайф аст аз канали Дӯстон групп. вобаста ба вазъи воқеии имрӯза, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. бо дар назардошти тадриҷан ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ вобаста ба сирояти коронавирус COVID-19 аз 1 феврали соли 2021 дар қаламрави мамлакат баргузории ибодати дастаҷамъона дар иттиҳодияҳои динӣ аз ҷумла намозҳои ҷумъа дар масҷидҳо бо риояи қатъии қоидаҳои беҳдоштии шахсию ҷамъиятӣ иҷозат дода мешавад. кумитаи дин, танзим, анъана ва ҷашну маросим ва маркази исломӣ якҷо бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вазифадор карда мешаванд, ки вобаста ба амалӣ шудани қарори мазкур тадбирҳои зарурӣ андешида дар иттиҳодияҳои динӣ ва масҷидҳо риояи қатъии қоидаҳои гигиенаи шахсию ҷамъиятиро ҳангоми баргузории ибодати дастаҷамъона таъмин намоянд. ҳамчунин ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони мамлакат мерасонад, ки бо вуҷуди тадриҷан ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ қоидаҳои гигиенаи шахсиву ҷамъиятиро қатъиян риоя намуда ҳангоми ибодати дастаҷамъона дар иттиҳодияҳои динӣ аз ҷумла дар масҷидҳо, махсусан дар намозҳои ҷумъа ҳатман аз ниқобҳои тиббӣ истифода намоянд. дар масҷидҳое ки талаботи гигиенаи шахсию ҷамъиятӣ вобаста ба пешгирии бемориҳои сироятӣ риоя намегардад, фаъолияташон манъ карда мешавад. ба канал обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед.